дар ҷаҳони муосир рӯ овардан ба масъалаи ҷавонон, наврасон ва истифода аз имкониятҳои зеҳниву ҷисмонии онҳо яке аз шартҳои ноил шудан ба инкишофи устувори давлат ва ҷомеа мебошад. ҳамеша аз ҷониби давлату ҳукумат баҳри баланд бардоштани сиёсати давлатии ҷавонон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудаасту баҳри расидан ба қуллаи мурод тамоми нерӯи худро ҷавонони мо сафарбар намуда истодаанд. ин аст ки насли ҷавони истиқлол пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар такопӯ бошанду илмҳои замони муосирро аз бар намуда дар баробари насли ҷавони давлатҳои тараққикардаи дунё гом бардоранд. давлату ҳукумат низ пайваста дар ин самт барномаву стратегияҳоро қабул намуда баҳри насли наврас роҳи ҳамвореро боз мекунанд. аз ҷумла таи 2 соли ахир ки бо иқдому ғамхориҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар кишвар ОЗМУНИ ҷумҳуриявии Тоҷикистон-ВАТАНИ АЗИЗИ МАН-ро роҳандозӣ намудаасту насли навраси кишвар дар ин ҷода ба дастовардҳои назаррас ноил гардидаанд. қаҳрамони навбатии барномаи насли истиқлол ЗУБАЙР Каримов мебошад, ки дар ин озмун иштирок ва ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил шуд. ЗУБАЙР дар ОЗМУНИ ҷумҳуриявии Тоҷикистон-ВАТАНИ АЗИЗИ МАН дар даври ниҳоии он аз номинаи сарояндаи академи баромади хуб нишон дода сазовори ҷойи якум гардид.
کن باشد کریمов زوبایر شهر دوشنبه. من همراه زوبر در ازمونی جمهوری تاجیکستان وطنی عزیز من اشتراک کردم. از دور شهری راه خط نیافتم، از این راه افتاده نیستم. من میخواهم این سال باز یعنی در سال 2021 در ازمونی جمهوری تاجیکستان وطنی عزیز من اشتراک ورزم و صاحب مکافات ها گردم. و من از این شدم که برادرم زوبر در ازمون جای اول گرفت و با او موفقیت خواهانم. زوبایر каримов 21 августи соли 2008 дар шаҳри душанбе дар оилаи омӯзгор ба дунё омадааст. аввал таҳсилоти ибтидоии худро дар мактаб-интернати махсуси мусиқии ҷумҳуриявӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ оғоз намуда, сипас барои дар сатҳи баланд аз худ намудани нозукиҳои сарояндаи академӣ дар мактаби санъати ба номи Муҳиддин Аминзодаи шаҳри Душанбе таҳсили худро идома дод. чун ӯ ба омӯхтани фанҳои русӣ ва англисӣ таваҷҷӯҳи бештар дошт, ҳоло ӯ дар синфи ҳафтум дар ин муассисаи таълимии мусиқӣ таҳсил менамояд. ӯ дар чандин озмунҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ иштирок намуда, бо гирифтани ҷойҳои намоён сазовор гардидааст. ногуфта намонад, ки Зубайр дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷумла фестивали мактабҳои мусиқӣ дар шаҳри Душанбе таҳти унвони шаҳри зебои ман бахшида ба рӯзи пойтахт озмуни шукуфаҳои пойтахт баромад намуда ва дастовардҳои назаррас ноил гардид. аз нигоҳи шумо ҳамчун иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ана ҳамин озмун чӣ аҳамият дошт? баргузори озмун метавонад ҳунари истеъдоди ҳар як иштирокчиро муайян кунад. бо ин восита мо метавонем ҳунари истеъдоди худро нишон диҳем. озмун метавонад таҷрибаи хуб диҳад. оё ана ҳамин озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар он сатҳе ки шумо мехостед доир гардид? озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар он сатҳе ки доир гашт барои ман хеле писанд омад, зеро ҳар як иштирокчӣ тавонист ба овози зинда баромад карда ҳунари истеъдоди худашро нишон диҳад. дар баробари овозхони академик будан боз кадом жанрҳои мусиқиро шумо аз худ намудед? дар баробари жанри академӣ ман боз ҳам мефаҳмам жанри эстрадиро. интихоби суруди республикаи ман ин тасмими худатон буд ё тавсияи устодон? ин сурудро устодонам тавсия додам. устодонам Адҳам Холиқов ва Зуҳра Алиева. меҳнат шабонарӯзиам буд. шумо заҳмати зиёд кашидед то ана ҳамин сурудро омода намоед ва пешниҳоди ҳакамон дар озмун намоед? бале, ман дар истироб будам. вақте ки ман ба саҳна мебаромадам истироб аз баданам нест мешуд. худро хуб ҳис мекардед дар саҳна? бале. дар ана ҳамин ҷодае ки шумо интихоб намудед, ҷодаи сарояндагӣ, устоди аввалини худ дар ана ҳамин ҷода шумо киро меҳисобед? модарам. чӣ гуна шумо хурд будед ки модаратон шуморо ба ана ҳамин сарояндагӣ ҷалб кард? аз кӯдакӣ мо заҳмат мекашидем, машқ мекардем, нозукиҳои мусиқиро мефаҳмидем. дилам ба сарояндагӣ хеле гарм шуд. шумо интихоб намудед ана ҳамин роҳи санъатро? бале. шумо мегуфтед ки кадом намуди асбобҳои мусиқиро хуб навохта метавонед? ман асбобҳои мусиқиро пианиноро метавонам ва кларнет. ин ду асбоби душвор аст. дигар асбобҳои мусиқиро бо аз худ кунам ва мехоҳам дар оянда як сарояндаи хуб шавам. ана ҳамин ҷодаи мусиқиро, ҷодаи сарояндагиро шумо аз чандсолагӣ оғоз намудед? дар синни чандсолагӣ будед ки шумо сарояндагӣ мекардед, навозандагӣ мекардед? аз 7 солагӣ то ҳозир машқ кардем. бо ҳамсабақони худ чӣ гуфтанӣ ҳастед? имрӯз ҳукумати кишвар роҳандозӣ намуданд озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ, ана ҳамин озмунҳо ба ҳамсабақони шумо, ҳамсолони шумо чӣ медиҳад ва шумо ба онҳо чӣ тавсияҳо медиҳед? аввало ман миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо наврасон барои иштирок кардан дар чунин озмунҳо
خیلی شرایط‌های خوب فراهم آوردن. با همسالان خود مصلحت می‌دهم که در چنین آزمون‌ها اشتراک کرده هنر استعداد خود را نشان دهند. ما ҳайати эҷодии барнома раҳсипор гардидем ба муассисае ки дар он Зубайр Каримов таҳсил мекунад. ин ҳам мактаби мусиқии махсуси ҷумҳуриявӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ мебошад, ки дар ин боргоҳи илму маърифат чандин сарояндагону навозандагони асбобҳои мусиқӣ ва ҷоизадорон таҳсил намуда имрӯзҳо дар самтҳои санъату фарҳанги кишвар кору пайкор доранд. вақте мо ба ин боргоҳи илм ворид шудем, қаҳрамони мо дар толори муассисаи мазкур машғули сурудхонӣ буд ва мо нахостем ба машқи овози ӯ халал ворид намоем. И веселые качели начинают свой разбег. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Детство кончится когда-то, ведь оно не навсегда. Станут взрослыми ребята, разлетятся кто куда. А пока мы еще дети, нам расти еще расти. Только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Под весенней кутерьмы и поют над нами птицы, и поем, как птицы мы. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. ОЗМУНИ ҷумҳуриявии ТОЧИКИСТОН-ВАТАНИ АЗИЗИ МАН имкон фароҳам овард то насли наврас рӯз аз рӯз ба соҳаи мусиқӣ рӯ оранду истеъдоди худро ба ҳамагон нишон диҳанд. Зубайр ҳамеша дар ҷустуҷӯи оҳанги тоза ва сурудҳои пурмазмун вақти худро сипарӣ мекунад. ин буд ки имсол иштирокчии ин озмун гардида бо як лаҳни дилфиреб сурудро иҷро кард. ҳакамони озмун аз санъати волои овозхонии ӯ хуб истиқбол намуданд.
Он был участником буквально несколько месяцев тому назад. ЗУБАЙР дар ОЗМУНИ ҷумҳуриявии ТОЧИКИСТОН-ВАТАНИ АЗИЗИ МАН маҳорати баланди эҷодӣ нишон дода сазовори ҷои якум шуд. Овози хубу лаҳни гуворҳои ЗУБАЙРро ҳакамони ОЗМУН ба инобат гирифта барои ба даври ниҳоӣ баромаданаш тавсияҳо доданд ва ӯ ба ғолибият баромад. Ӯ на танҳо дар ин озмун иштирок намудааст, балки дар чорабиниҳои муассиса низ фаъолияти хуб дорад. кӯшиш мекунад баромадӣ намудааш ба ҳамагон писанд ояд. Ман боварӣ дорам ки дар оянда ӯ як сарояндаи хуб дар жанри академи мешавад ва дар озмону фестивалҳои дохиливу хориҷӣ баромад намуда санъати миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунад. устодоне ки ба ЗУБАЙР дарс мегӯянд душворӣ зиёд намекашанд, чунки ЗУБАЙР зеҳни тез дорад ва гуфтаи устодонро зуд аз бар менамояд. ман ба ЗУБАЙР танҳо муваффақият хоҳонам. бигзор як сарояндаи хубу мумтози миллати тоҷик гардаду муаллифгари санъату мусиқии тоҷик бошад. Надежду, что он будет звездочкой в нашем Таджикистане. баҳри сазовор истиқбол гирифтани сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфти истеъдодҳои ҷавон ва баланд бардоштани маҳорати касбии кӯдакону наврасон бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон-ВАТАНИ АЗИЗИ МАН дар кишварамон доир гардид. бояд қайд намуд ки дар ин озмун, яъне дар даври ҷумҳуриявии ин озмун аз муассисаи таълимии мо 4 нафар фаъолона ширкат варзиданд. инҳо Каримов Зубер дар номинатсияи овозхонӣ, Иброҳимзода Иброҳим дар номинатсияи навозандагӣ, Мадхолов Шорух ва Ҳасанов Ҷовидон дар номинатсияи академи иштирок карданд. қайд кардан ба маврид аст ки 2 нафар ғолибони ин озмун, Иброҳимзода Иброҳим ва Каримов Зубер, бисёр маҳорати баланди касбӣ нишон доданд ва аз ҷониби Кумитаи тадорукоти озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон-ВАТАНИ АЗИЗИ МАН бо мукофотҳои пулӣ ва дипломҳо сарфароз гардонида шуданд. дар хусуси Зубайр Каримов гуфтанӣ ҳастам ки ӯ хело талабаи болайохат мебошад ва мо дар ин озмун бо ҳам тамрин менамудем ва ӯ хело бисёртар тамрин менамуд ва мо боварӣ доштем ки ӯ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегардад ва ҳамин хел ҳам шуд ва ӯ сазовори ҷойи аввал гашт. боз ҳам дар оянда аз ин ҳам ба ҷодаҳои баланди санъат бирасад ва парчамбардори миллат бошад. зубайр каримов пайваста талош менамояд ки вақти худро ба зоеъ нагузаронад. зубайр мегӯяд ки рӯҳи солим дар тани солим аст. аз ин рӯ ба тамрину машқи бадан ҳам машғул аст. ӯ дар толори варзишӣ аз рӯи намуди гӯштини тарзи озод машқ мекунад. дар чандин мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ иштирок намуда шаҳди ғолибиятро чашидааст. далели ин иддао медалҳои тилло ва нуқра мебошанд. заҳмату меҳнатҳои пайвастаи зубайрро ба инобат гирифта омӯзгорони ин боргоҳи илму маърифат ба озмунҳои фанӣ низ ҷалб намуданд. ин буд ки соли қабл ӯ дар озмуну фестивалҳои ҷумҳуриявӣ бо забонҳои хориҷӣ баромад намуда миёни наврасон сазовори ҷойҳои намоён гардидааст. D'argento, placide l'onda, prospero il vento, sul mare luccica l'astro d'argento, placide l'onda, prospero il vento.
زوبر رفیق خوب است، بسیار بچه با استعداد خدا داد. من در آینده میخوام که او باز هم بیشتر به آزمونا اشتراک کرده جایهای نمایان رو گیرد. هنر گنجی نایاب است که نه به هر نفر میسر میگردد. زوبیر کریموف نوسفر عالم موسیقی است، ولی پیوسته پی ایجاد است. در برابر صنعت آوازخوانی اینچنین به سینما و تئاتر هم محبت خاصه دارد. با توصیه استادان گاهی در نمایشنامه‌های تئاتری و گاهی در ثبت فیلم‌ها اشتراک می‌نماید. زوبیر تا این دم در چندین نمایشنامه‌های تئاتری و کینو نقش‌های خوب و خاطرمانی را آفریده است. خواننده کریموف زوبیر قابلیت بلندی درک دانش و موسیقی فهمی خوب دارد و نسبت به آموزش موسیقی بسیارتر توجه ظاهر میکند و دویم با موسیقی است. خوانش خواننده بسیار خوب است، شوق و رغبت زیاد دارد، کوشش و غیرت بسیار خوب دارد. زوبیر کریموف گرچنده که در چندین آزمون‌های جمهوریوی غالبیت به دست آورده باشد هم از آن قناعتمند نگردیده با دستگیری استادان نیت دارد هنر آوازخوانی اکادمی شدن را در خارج مملکت از خود نموده صنعت ملی موسیقی را در عرصه بین المللی معرفی کند. Kafa
آمدم و نفس ناز دور که آواز نمیشد. نیت ها من دارم همچنین با زوبر، چونکه حقیقتا زوبر آواز دارد که طبیعتاً این یک گفتن ممکن که یک توفه است. زوبر با یک آواز عالی جناب توفه کرده است و یک چند سال است که در دست من زوبر خوانده ایستاده است. بسیار بچه با لیاقت، پسری با لیاقت میگویم، با همچون پسر میبینم من این حافظ جوان را. حقیقتا حرکت ها را که من میگویم برای نسبت با آواز در می آموزد و در تکرار میکند و این لیاقت صنعتکار با این چیز دیگر است. بغیر است که مثلا از طبیعت یک آواز گرفتگی، یک استعداد پیدا کردگی، بغیر از این باز لیاقت هست. لیاقتی که این هم از آسمان داده می شود، از پدر و مادر داده می شود و زوبر این لیاقت ها را می داند، آموخته است. در آزمون تاجیکستان وطن عزیز ما یکم جای را گرفت. نیت ها را ساختیم که یک روز به مملکت حافظی که ایتالیا هست، وطن بلکانتو، بل به زبان ایتالیانی خوشرو، کانتو حافظی خوشرو، همین سیستمی که در ایتالیا هست و تمام جهان حرکت میکند بیاید به ایتالیا، با آنها، با ایتالیایی ها، با تمام اروپایی ها مسابقه برده، جای ناز گرفته، برآمد ها را میکند و مشهور میشود. همه حافظا می آیند. زوبر برای نیگیتا را باز با مسابقه ها، باز با برآمدهای بزرگ تیار کننده ایستاده. Зубер у меня занимается с 2015 года. Сейчас он учится у нас в школе искусств имени Аминзаде. зубайр аз соли 2015 дар назди ман дар муассисаи санъатӣ ба номи Муҳиддин Аминзодаи шаҳри Душанбе машқи овоз менамояд. Зубайр истеъдоди хуби овозхонӣ дорад. ӯ бештар дар жанри академи сароидани сурудро меписандад. гарчанде ӯ дар ин муассиса машқу тамрини овоз менамояд, дар хона низ ӯро модараш кӯмак мерасонад, то ин ки зудтар нозукиҳои ин жанрро аз худ намояд. нозукиҳои жанри академиро Зубайр дар дарсҳо бо диққат гӯш медиҳад. маслиҳату машварати устодонро қабул намуда иҷро менамояд ки ин низ ба манфиати кор мебошад. ман хоҳони он ҳастам ки Зубайр ин пешаи интихоб намудаашро давом диҳад, чунки аз ин наврас як сарояндаи беҳтарини академӣ мебарояд. дар ҷодаи сарояндаи академӣ шудани Зубайр модараш нақши калон дорад. дар ҳама баромадҳои Зубайр мо модарашро дар наздаш мебинем. агар ӯ ҳамин гуна дарсу машқи овозашро идома диҳад, дар ояндаи наздик мутахассиси хуби ин соҳа гашта ӯро ҳамчун сарояндаи машҳур дар ин жанр мешиносанд. То из него получится хороший певец. дар фарҷоми барномаи мо ба Зубайр Каримов фатҳи қуллаҳои нави эҷодиро таманно дорем. ин аст самараи насли истиқлол, истиқлоле ки ҳар яки мо ҳамқадами он ҳастем. имрӯз ҷавонону наврасони даврони соҳибистиқлолӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд то сабақу маърифат омӯхта дар оянда барои боз ҳам шукуфон гардидани ватани азизамон саҳми муассир гузоранд.